салом дӯстон, шаби гузашта аввалин бозиҳои мавсими нав дар топ-5 мусобиқаҳои футболи Аврупо баргузор гардиданд. Ғайр аз ин, бозингарони баъмо қадрдон дар дастаи нави худ ба задани гол муваффақ шуданд ки бо онҳо ҳам таваҷҷӯҳ мекунем. Месси дар он тарафи уқёнус ба суперқаҳрамон табдил шуда дар дастаи араб акнун Фирмино худро нишон дод. Ин ва дигар хабарҳои муҳими чанд соати охир дар видеои имрӯзаи мо. Ба канал обуна шуда зери ин видео лайки қиматбоҳи худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ бармегардад ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. Реал Мадрид ба меҳмони Атлетик Билбао меравад. Бавария ва Лейпциг барои Суперкубоки Олмон рақобат мекунанд. Дар бозии ҳафта Челси бар зидди Ливерпул қуввозмоӣ мекунанд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастову тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар Ла Лига ду бозӣ шуда гузашт. Ғалабаи Райо Великано бар Алмерия фақат барои огаҳ кардани шумо аз натиҷаи бозӣ инҷо қайд мешавад. Дастаи камбаҳои Мадрид дар сафар бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард. Дар бозии дуюми ин мусобиқа бо иштироки дастаҳои нисбатан номдор Валенсия дар майдони Севилия пирӯзӣ ба даст овард. Дастаҳо ҷолибтар лаҳзаҳои бозиро дар охири бозӣ гузошта буданд ки он ҷо ҳам корти сурх буду, ҳам 11 дақиқаи иловагӣ. Дар ҳайати мушҳои паром бозингари 20 сола Хави Гера дар дақиқаи 89 голи ғалабаоваро зад. Ин тарбиятгирандаи Валенсия аст. Аз ин хотир пирӯзӣ барои ин даста лаззати бештар хоҳад дошт. Дар Лига 1 Фаронса бозии дастаҳои Ницца ва Лил мавсими навро оғоз бахшиданд. Барои як голи заданашон мутаносибан як имтиёзӣ барои ҳардуи даста дода шуд. Ин рақобат мусовӣ хотима ёфт ва акнун бозии дастаи шаҳри Парижро интизор мешавем ки бе Мбаппе ва ҳайати нав чӣ гуна хоҳад буд. Чемпионати Арабистони Саудӣ бо истораҳои нави худ ба мавсим оғоз кард. Дастаи Ал-Аҳлӣ исбот намуд ки бо Фирмино, Маҳрез ва Сен-Максимен яке аз даъвогарони унвони чемпионӣ ҳастанд. 3 голи дастаи Ал-Аҳлиро Фирмино зад. Маҳрез ва Сен-Максимен як ассистӣ анҷом доданд. Ва ниҳоят Премер-лигаи Англия ҳам оғоз гардид. Мавсимро қаҳрамони феълӣ ва дастае ки нав аз чемпионшип баргашт кушода эълон карданд. Манчестер Сити дар ин бозӣ ба осонӣ 3 голро ба дарвозаи Бёрнли зад ки дутои онро албатта Холланд муаллиф аст. Футболбози норвегӣ 100-умин голи худро дар топ мусобиқаҳо ба ҳадаф расонд ва тасаввур кунед ки ӯ ҳоло дар лигаи беҳтарин бозӣ мекунад. Алан Ширер барои боқӣ мондани рекордаш на ин ки Харри Кейн бояд Холландро ба аэропорт бурда аз Англия дур мекард. Дар ин бозӣ дуэли устоду шогирдиро дидан мумкин буд. Пеп Гвардиола ба Винсан Компани мастер-класс нишон дод ва инро мутахассиси белгиягӣ метавонад ҳамчун як дарс қабул кунад. Якчанд сухани дигар дар бораи Эрлинг Холланд ҳам гуфтанем. Ӯ 6 бозии охири худро бо дастаҳои ба монанди Реал Мадрид, Челси, Брайтон, Манчестер Юнайтед, Интер, Арсенал бе гол ҷамъбаст карда буд ва танҳо бар муқобили дастаи аутсайдери Бёрнли ба серияи бозиҳои беголи худ хотима дод. Дар ин дидор ӯ дубл ҳам карда бошад, вале мавриди сарзаниши сахти Пеп Гвардиола қарор гирифт. Мураббӣ бо амал нишон додане ки дар муваффақияти Холланд саҳми ӯ ҳам ҳаст ё воқеан мехоҳад ки футболбозро ба робот ва ё деви ҳақиқӣ табдил диҳад. Месси бозам гол зад ва Интер ин дафъам ғалаба кард. Аз рӯзи омадани Лео дастаи заифтарини Америка ба як қувваи бузург табдил гардид ки акнун ҳатто дастаи якуми ҷадвал шанси зиёд нахоҳад дошт. Вале айни ҳол дар бозиҳои ҷом Месси маҷбур аст голҳои худро ба ҳадаф расонда дастаашро ба давраҳои баъдӣ барад. Интер Майами дар марҳилаи чорякниҳоӣ бо ҳисоби калони 4-0 дастаи Шарлотро шикаст дод. Голи охириро ҳамчун нуқтаи мантиқӣ дар ин бозӣ Месси зад ва ин панҷумин бозии пайҳам аст ки футболбози аргентинӣ гол майдонро тарк намекунад. Дебюти ӯро дар чемпионати Америка чӣ гуна интизор ҳастанд тасаввур кардан мушкил нест. Воқеан Месси голҳои худро мисли суперқаҳрамонҳои филми амрикоӣ ҷашн мегирад. Ин дафъа ӯ Спайдермен буд. Бисёр ҷолиб аст ки бо кадом суръат дастаи Интер Майами аз таххонаи ҷадвал боло мебарояд. Дар айни замон Месси беҳтарин бомбардири мусобиқа аст бо 8 гол ва 1 ассист ва ин дар ҳоле ки ӯ 2 маротиба имконияти задани пеналтиро ба ҳамдастагонаш дод. Фарқ байни Месси ва дигарон дар он аст ки ӯ дар томи карьераи худ ҳеҷ гоҳ фикри натиҷаи шахсии худашро накардааст. На як бору ду бор буд ки пеналти ҳаққи ҳалоли худро ӯ ба дигарон медиҳад ва мефаҳмонад ки рекорд он қадар чизи муҳим нест. Дар пеш ғалабаҳои калони dastavӣ. Месси бо инро ба ҳамдастагонаш боварӣ мебахшад. Бинед ки Тейлор ҳамроҳ бо Лео ба Холланд табдил ёфтааст. Акнун онҳо дар якҷоягӣ метавонанд аввалин ҷоизаи амрикоии худро ба даст оранд. Шояд баъди ин Месси мехоҳад ба Аврупо
баргардад, албатта баъд аз он ки Интер Майамиро дар ҷадвали мусобиқа боло мебардорад. Охир ӯ метавонист 1-2 соли дигар мухлисони худро дар Аврупо хурсанд кунад. Шумо чӣ фикр доред? Медонед ё ин ки мехоҳед инро, вале ба андешаи шумо Месси ба Аврупо бармегардад? Ман мегӯям ки ҳар чӣ шуданаш мумкин. осеб бардоштани Куртуа Реал Мадридро дар ҳолати ногувор гузошт. Қаблан гуфта мешуд ки мадридиҳо фавран бо Давид де Хеа шартнома мебанданд, аммо ду дарвозабони сатҳи баланд дар як даста чӣ лозим? Тибо Куртуа тавбат меомад ва бозам мавқеи худро дар ҳайати асосӣ соҳиб мегардад. Он гоҳ де Хеа розӣ мешавад ки ҳамеша дар ҳайати захиравӣ мунтазири бозӣ бошад. Не албатта, аз ин хотир ин вариант рад карда шуд, вале барои Реал дарвозабон чун обу ҳаво зарур аст. Дастаи шаҳри Мадрид мехоҳад аз Севилля Йосин Бунуро даъват намояд. дарвозабон дар ҷами ҷаҳон бо тими мунтахаби Марокаш маҳорати баланд нишон дод ва дар Севилия ҳам исбот намуд ки барои базинаҳои болотар расидан омода ва арзанда аст. Бавария ҳам ба Йосин Буну мароғ зоҳир карда буд, вале бо сабаби он ки моҳҳои январ-феврал мусобиқаи ҷоми миллатҳои Африқо шуда мегузарад ва ин дарвозабон ба ҳайати тими миллии Марокаш ҷалб мегардад, дастаи шаҳри Мюнхен дар охир аз фикраш гашт. Дар Реал инро ба назар гирифтанд, аммо дигар илоҷ надоранд. Агар Мадрид бо Келлер Навас муносибати дӯстонаро нигоҳ дошта бошад, беҳтарин вариант баргардондани дарвозабони костарикоӣ аст. Аммо Буну ҳам воқеан дарвозабони арзандаe бошад, вале дар дастаи чун Реал розӣ мешаванд ки посбони асосиашон 2 моҳ набошад то шифо ёфтани Куртуа, касе ки ба Мадрид меояд дарвозабони асосӣ мешавад. Шояд ба хотири Реал Буну аз баҳри ҷоми Африка барояд, вале ба ин бовар кардан хеле кам аст. Ба ҳар ҳол Реал Мадрид омода аст барои ӯ 25-30 миллион евро ба дастаи Севилия пардохт кунад. Астон Вилла ҳам шитобон ба бозор баромадааст ва бояд ҷои бозингари осебгирифтаи худро пур кунад. Буэнди чанде пеш ҷароҳат бардошт, аз ин хотир дастаи шаҳри Бермингем ба Галатасарай муроҷиат карда мехоҳад Никола Занёларо ба иҷора гирад. Нимовзятгари итолиёвӣ 25 сол дошта аз дастаи Зенитам пешниҳод гирифтааст, вале акнун дақиқан ӯ футболро интихоб карда ба Астон Вилла мегузарад. Дастаи англисӣ ҳоло ҳар маблағе ки лозим бошад пардохт мекунанд ва барои Занола ба Галатасарай 3 миллион пешниҳод шудааст. Ин танҳо барои иҷора. Агар дастаи Туркӣ розӣ шавад, бо шарти пурра харидорӣ кардани футболбоз 20 миллиони дигар ба онҳо пардохт карда мешавад, ҷамъи 7 миллиони дигар бонус. Вақте ки ин қадар маблағро гуфтем, интизор мешавем ки дар наздиктарин фурсат ин трансфер расман эълон мегардад. Ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.